вай духтаро нигоҳ кунед инқадар и худичо фасонай ира бинен духтаро медонин чанд сомон карден 50 сомон. ина 50 сомон ҳамаги 50 сомон худичара бинен аҷоибот бо 3D худича диден духтаро начос дорак вай меброварда боша катушки Намебора ина начосои пеш маса качсои зур шад. ина сифатои зур духтаро бори гуанҷо ҳамаги 50 сомон аҷоиб хушрӯ размерош чӣ хела А 1 сола то 4-5 сола. а 1 сола то 4-5 солара размер аст марамат бозори корвон тарафи тилобозор марамат биёин духтарако байни 9-10 дарвоза якм қатор пеш инами апай гули даян ман аворшон гирифта будам курас продажа доштан ина марамат инами ирят ҳамаш арзон будае ина бинен амрашонам чӣ хуб буракои хушрӯ дора ҳамаги 50 сомон ягон ҷодаи хели нарх нестай доставка дорен Дорем доставка доран рақамашон ҳаст дар экран бинависен чизе нафаҳмиден бо ҳамроҳи хучонам суҳбат шавем тамошобино страничкаи хучона отметид кардагим подписаться кунен тез новинкаҳошона аксияҳошона дар саҳифаи хучон пайдгирӣ кунен тамошобинони азиз духтаракои хушрӯ як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метим бовар кунен либосакошон да гап нест ҳам қа хушрӯчаян бо арзонан бовар мекунен арзонай борошон марҳамат дасти аввалай бора хучон мебиёран ира бинен спортивкача двойка ини хеле курткачаҳои фасон хулас ҳамаи чи ҳастай марҳамат тамошобино бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза якм қатора рия дода бария пайгилира навор карда будам ку духтаро бария намунодай ба осонӣ пайдошон мекунен ина барои бачаҳотон аз ами размери майда сар карда то подростковира ҳастай размер ира бинен духтаракодам двойкаи хушрӯ доштиян марҳамат духтаро марҳамат рақамошона мемонам доставка дар кор боша муроҷиат кунен бо кати хучонам суҳбат шавем 50 сомон распродажа. тамошобино 50 сомоне нигоҳ кунен чӣ хушрӯчанд инам хе худиёи фасони воима ҳамаги 50 сомон бори гуанҷӯай бо як борак биненда моделако чӣ хушрӯчанд ино катушки намезананд шушташта кӯдакотонда мепӯшонен размеро чӣ хелай А 1 сола то 7-8 солара. а 1 сола то 7-8 солара размер ҳастай ина марҳамат ина хели варёнкагишам аст бинен чӣ хушрӯвай 50 сомон худи дар кортон боша бори гуанҷӯ оригинал пас биёен То 10-12 сола. диден духтаро то 10-12 сола подростковиам будай бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза якм қатор пешапай гили даян ба осонӣ пайдошон мекунен марҳамат духтаро бурд мекунен барое ки борои качественира иқа нархи арзон додестиян хушрӯ ҳам арзон ҳам бо сифатошон оли тамошобино анам хел худичои фасон 40 сомон ҳамаги бовар мекунен бори гуанҷоая 40 сомон я намуд материалш хушрӯвай роҳат мекуна кӯдакотон тамошобино ҳамаги 40 сомони шушташта кӯдакда мепӯшонен нархиш 40 сомон бовар мекунен ана баъд ё размерошон чӣ боша Размерошон аз 3-4 сола то 8-9 сола. аз 3-4 сола то 8-9 солара размер ҳастай марҳамат ина 40 сомон каседа дар корай биёен бинен харидорӣ кунен духтаро и прадавошона бо бинен ҳам фасончая ира бинен 40 сомон бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза якм қатор ин бари апай гили даян тамошобино ба осонӣ пайдошон мекунен марҳамат 40 сомоне 40 сомон ягон ҷода ин нарх нестай сифата бинен охи аҷоибот хушрӯвай ҳамаги 40 сомон арзонай духтаро нигоҳ кунен инам хел жилеткаи фасони хушрӯ барои фарзандои шумо ду моделаю чанд расветка ду модели хушрӯ аз ҳар якташ 4таи расветка буромадагай нигоҳ кунен ҳам хел хушрӯчаян сифаташ да гап нест бори гуанҷоай шушташта кӯдакда мепӯшонен ҳич намешава марҳамат стиралкада ба ҳазур мешавен нархиш боша 99 сомон марҳамат нархҳои дастрас инаи дига моделшай диден духтаро чӣ хушрӯчай 99 сомон ҳамаги доставка доран страничкаи хучонда отметид подписаться кунен духтаро отметид мекунам тез новинкаҳошона бо дар саҳифаи хучон мегзоран бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза якм қатор бария пайгилиядая ба осонӣ пайдошон мекунен духтаро бинен ин размерош чӣ буд Аз синфи 1 то синфи 8-9. дидена ай синфи 1 то 8-9 ҳастай размер нархи беҳтарин ҳамаги 99 сомон
боз ҳам як аксияи зури дигар духтаро нигоҳ кунед ҳамаш бори гуанҷои сифатҳои зур ай 50 сомон сар мешавад то 100 сомона брижаям ҳастай брукои фасони мактабиам ҳастай намисол хонапӯшакам ҷоравакам ҳамаи чи дора беҳад сифатош зурай нархаш аз 50 сомон сар мешавад то 100 сомона инам яко чанд сомон инам ё 50 сомон диден чӣ хушручай сифатошда гарантия мечанд духтаро бори гуанҷо 50 сомон размеракошон то чанд сола боша як сола то синфои 3-4 нағзан духтаро ай як сола то синф 3-4 ҳастай анаи брукошон брукотон 100 сум яя 80 сум 90 сум 100 сум дидена брук 80 сум 90 сум 100 сомон аз чанд то чандай ай синфои 1 то синфои 11 ай синфи 1 то синфи 11 ина барои мактаб мегирен барои иқа хушру будай духтаро нигоҳ кунем брукошона ина марамат барои мактаб беҳтарин вариант аз 80 сомон то 100 сомона ҳастай тои синфи 11 размер меёбен страничкашона отметид мекунам ҳатман подписатсия кунед барое ки страничкаи даркорияй ина савдогари бозори корвонан оптавика нархошон арзонай бозори корвон тарафи тило бозор байни медонен байни 9-10 дарвоза якм қатор пеш япай гилидаян ба осонӣ пайдошон мекунен мана тамоми намуди брижаву брука аз анамиҷа бо нархи арзон пайдо мекунен хеле нархохи ягон ҷода неста шумо нигоҳ кунед двойкачои фасони бори гуанҷо 60 сомон сифаташ да гап нест духтаро нигоҳ кунед варионкаай бо аҷоибот хушручаи шушта кудакотонда мепӯшонед ҳамагӣ 60 сомон шудагиай акция кати ана размерош чӣ хелай аз як сола то 5-6 солара ҳатто ҳастай размер нигоҳ кунед начос дорак ино ҳичи намешаванд духтаро катушки намезананд мана марамат шушта шуда мепӯшонед се модели фасон ҳамагӣ 60 сомон бозори корвон тарафи тило бозор байни 9-10 дарвоза якм қатор назяпай гулидаян ма страничкаи хичонам отметид мекунам биёен духтаро бурд мекунен ҳатман духтаракои азиз омада аз наздик борошона тамошо кунен сериё пижама мепурсанд духтаро як нуқтаи савдора тавсиятон метим беҳад арзонай нархошон ина нигоҳ кунен инам хеле пижамо 30 сомон бовар мекунен ай ҳами медонен чанд моҳа сар мекуна то 10 солара размер ҳастай 30 сомон ҳамагӣ марамат шута мепӯшонен беҳад хушручаян ҳамагӣ 30 сомон духтаро беҳтарин нарх духтаронашам ҳастай писаронашам ҳастай дар кортон боша муроҷиат кунед доставкатон мекунанд ана инчунин ҳозима шумода бо инаи модела нишон метим ин моделакша бинем мо чӣ хушруан инош ғавстаракан ана и фасонош бошад медонен чӣ хеле и фасонош 40 сомона ҳастай 50 сомона ҳаста 40 сомонаш чӣ хеле 40 сомона размери майдаш ай размери 4 сола то 7-8 солара 50 сомон дидена то 7-8 солара аз размери 4 сола то 7-8 солара 50 сомонай то 4 солара боша 40 сомон марамат беҳтарин сифат доранд шута кудакотонда мепӯшонен инам хеле пижамои оригинал дар кортон боша муроҷиат кунед доставкатон мекунанд ёки биёен бозори корвон тарафи тило бозор байни 9-10 дарвоза якм қатор пеш инами хонуми зебо духтаро пеш япай гили хулас биёен тамошо бино ана нарх духтаро бовар кунен хеле нарх ягон ҷода нестай нигоҳ кунен инам хеле спортивкои фасони хушрувайку борои зури оригинал медонен чанд сомон шудагиай 130 сомон ира бинед бо размерош калонай бори гуанҷоай сифатошонда гап нест шушта кудакотонда мепӯшонен размеро чӣ хелаанд аз синфи 1 то синфи 5-6 аз синфи 1 то синфи 5-6 ҳатто размер астай дидена ҳамагӣ 130 сомон бори хушру инаинаш бо 100 сомоная ина хеле двойкош бо 100 сомонай варионкагиай духтаро бинен чӣ хушручай 100 сомон марҳамат а иш чандай размераш то синфи 4-5 ҳатто размер астай бозори корвона иҷа тамошо бино тарафи тило бозор успед кунен ино бо тройкаам тройкотон 130 сомая тройка 130 сомон двойка она ва ё 100 сомон буд бозори корвон тарафи тило бозор байни 9-10 дарвоза якм қатор ина биёен бинен харидорӣ кунен инаи расветкора бинен охи 130 сомонай хушругиша бинен охи размерошон то чандай размеро ё то синфи 5-6 то 5-6 ҳатто размер ҳастай дар ҳақиқат ҳам хушрӯ тамошо бино марҳамат биёен аз ами синфи 1 сар карда то 5-6 размер меёбен ҳамагӣ дар 130 сомон намхед тройкаи фасони қиматӣ
духтарако курткачои раисӣ ёфтум барои фарзандои шумо, барои бачаакотон. Як бор нигоҳ кунед чӣ хел курткачои классикаи фасон овардиян. Мактабда аҷоиботай. Нархшон инами модело 140 сомон. Ина марамат касседа дар корай 140 сомон хушругиша биненохи. Ай синфи як сар мешавад то синфи 4-5 размер ҳастай. Материалшда гап нест, бори гуанҷо оригиналошай шута мепуша кӯдак чанд сол. Ин модель боша бо 130 сомон духтаро и бо калоная размерош. То синфи 9-10 ҳаста 130 сомон. Марамат курткои бори гуанҷо, курткои қиммати духтаро 130 сомон. Ана баъд ина ин қисми болора биненда диден чӣ хушрӯчанд. Иноям барои мактаб, барои мисол ягон ҷо рафтанам варианти хушрӯай 150 сомон инами ряди байн. Ана баъд ваёшон чӣ хелай размерошон? Ай синфи 1 то синфи 6-7 ҳастай. Хулоса дӯстони азиз, инами нуқтаи савдо кӯҳам хаборош арзон будай ва хушрӯ будай. Марамат биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза якум қатор. Биёен, бинен, харидорӣ кунен. Доставкаам доранд. Инстаграми худшонам мемонам, подписатсия кунен. Касе дар кора ина духтаро тез новинкаошона бо дар сайти худшон метонен ки пайгирӣ кунен.